Бародарои азиз, ҳама каса ассалому алайкум. Созен, нағзен, хуш омаден дар канали беақлонаи Мирзо Шоу. Зинда бошен. Бачако, ду ваъда дода будам. Акина якум ай ҳар як ябура сар мекунем. Се тактоиз. Ваъда додем, ки кора бас мекунем, мошинбозиро бас мекунем. Як масъала. Дуюм масъала, ваъда додем, ки блогерия бас намекунем ва контентҳо имконият чид, контент мекунем. Ина дуюм ваъдамон и контент чидесай уже. Сеюм ваъдамон, як видео пеш ма видео кардам, чӣ хеле ки ҳамада гуфтам, ки ман як нафара, бачаи зурастам, бачаи имкониятам, як мошин тӯҳфа мекунам ва ӯра бисёрит мешиносем, бо бисёр намешиносем. Дар комментария гуфтам, бинависен. Хай, ҳар кас мненияша навис, ралика нависан, иша уша нависан. Хулоса, ягон кас наёфт, бародаро. Ман гуфтам, касе ёфт, 10 000 рубл дар карташ мепартом. Ҳеҷ кас наёфтак. Хоб, ман ака ҳамон рӯз расид, ки ҳамон мошина тӯҳфа кунам. Шумо дар давоми видео бибинед, кияе, чияе. Ман як чанд сол пеш як шогирд доштам. Ҳамон шогирдам, ки бисёр мешиносаниш, дар видео ҳаст, дар Инстаграм ҳам ҳастай видеошаи қак шамон алшер рекламаш кардем, қатиралик рекламаш кардем, духи пухи додар ранги додарм шудагай, хеле семейный шогирди, хеле чӣ моншудагай, ранги додар моншудагай. Хай, чанд сол шуд, мо вақт интернет кафе доштем. Ай ҳамон лаҳза шогирдам буд, ба интернет кафера фурӯхтем, чӣ кардем, ҳама хе қатӣ монд. Кстати, ҳамин мошиное, ки шумо бридагиен, мисол, ҳеҷ хеле додарай, ҳами бениҳоят бачаи хубай, беҳад бачаи зурай, шароитшам хуб нест, шароиташ систай. Ман гуфтам, ки ягон кор, ягон бизнесш мешава, ҳамин мошина ҳамин сар куна. Мо кора бас кардем, ягон чи бо ёрдамаш метем, дальше кор боша бина. Хулоса, мошиное, ки шумо мебриден, чӣ мекарден, ҳамаша, мисол, ҳамин мерафт, нарх мекард, медид, гап мезад, савдо мекард. Ягон мошин вайрон мешид, усто мебурд, соз мекард. Нисад ажа ҳамин тоутияк, ҳамин шулерайда не, ки беҳад бачаи зура, 24 соат дар хизмата. Мегум ку, ранги додарам шудагай, Ансор ном дораи. Оли худаш тамоман ба худо в курс нестай. Ман ҳар рӯз ура мегум, ки бар мошина чӣ кардим. Оли ман ура гуфтагим, ки мошина мефурӯшем, тайёрш ки сомонтиҷа мепартоемаш, оз бояд тайёрш ки эса боша. Хулоса, ҳозир давомша шумо ҳамаша мебинен. Ҳоз ман зангш мезанам. Ҳоз ман гуфта будам ҳамин рӯз, ки мошина мойка пойка ки тайёр ки, пага харидор меоям, мошина мефурӯшем ва ӯра мо ба ҷои съёмка мекунем. Реаксияша ҳама каса мебинем, ку чӣ хел мешава. Ҳеҷ нашиданда як чиш мешава, ки мисол, ай ҳамун ягон кору бора сар мекунад, может, бизнесш мекунад, мефурӯшад, болош 2-3 ҳазор мемона, бо ягон тайга мегирад, может. Хай, намедонам, чӣ кориш мекунад. Хулоса, ҳамура тӯҳфа карданием ва реаксияша диданием. Додар, ба худо, беҳад бачаи зурай. Кора бас кардем, зиқ шидаги. Аёз безангаш бизанам дар пеши худом. Ансор видеоро ҳол нигоҳ мекунад, чӣ гуфтанд ин ҳаминҷода? О, ҳаминҷа чӣ? Ансор, чо кардӣ, соз тин? Чо кардӣ, куҷодаӣ? Мошин ака барон шудам, кам зарар чӣ кар накард, мурд ака, мошин бензин шака. Қафаи мошин. Чи, Ансор, тайёрай мошин? Ҳама ҷоша соз карден, мақсад, чехол пихоли сусш заден, ҳама ҷош қак надай? Ова, ова, ака. Чиш мондай, мойка? Ова, ака, мойкаш кунем, тамом, ака. Барон шудам кам, ки бензинш мебурад, мерам, ака, бензин. Бензин надора? Ман суме партом, баъд бира бензинш брез. Хай, ман саҳар барвақт бихе, баъд фаҳмидӣ? Майли, ака. Саҳар барвақт бихе, мошинхар меояд, я илоҷ карда бигзаронаш. Ман нархша гуфтагимшон, бугӯ, ки хай, таърифш ки ҳама ҷош 100% ай. Короче, хулохичам ягон дард надора охи, а? Не, не, 100% мошин, ака. Тамом, ҳами соз бошад, тамом. Моякаи тозаш кан соз, дурун пурун, берун мерун, ҳама ҷоша. Чехолора кашидӣ? Ова, ака, каштагим, ака. Саҳар барвақт ман занг мезанам, мошинхар меоям. Ман бошум, набошум, савдо хатиш, фаҳмидӣ? Ман нархша гуфтагимаш, ӯ худаш медонад. Бин, просто ту ҳамун я илоҷ ки бигираш, ҳамун теж бирава, фаҳмидӣ? Хай, ман миём бо ту уча. Майли, ака. Маоз дар пеш мошинӣ? Алло? Лаба, ака. Дар пеши мошинӣ озӣ? Ова, ҳаминҷа дем, ака. Дам кунед. Хай, балон шад, тайёр монениш. Саҳар ба барвақттар бихе, соатҳои ҳами 10 да бихе, тайёрш ки мешава, фаҳмидӣ? 10, 11 да тайёрш ку. Майли, майли, ака. Майли, хоб, давай. Ба худо, ғайр ай коро, мисол, шогирдӣ, любой хизмата, любой ҳамин оилада чихтай, любой вақт зангш мезанем, чи корҳои берун ай и корам боша, мерава, буд мекуна. То любой, то Россия ра бугум бирам, мошина бин, меравам, мебинам, қачи гап мезанам, акай ҷаш хеле, акай ҷам хеле. Ман хиёл мекунам, видео гарен меояд. Бародаро, то охира тамошо кунен ва лайкҳоро фаромӯш накунен, лайкҳоро монен, подписаться кунен. Насиб бошад, сар мекунем, ягон видеочои соз барои шумо мекунем. Дальше тамошо кунед шумо. Ози мо ака пагар ажад мекунем, шумо не, шумо дальше ҳамин видеода уже мебинед ҳамаша. Зинда бошед. Ҳаминҷа нав рафта мебинем, ки Алишер қапид. Алишер съёмка дорозӣ гуфт, ки ака Ансор видеора мебинам, мисол худаш баъд реаксияша баъд бо дар видео тамошо карда мегӯяд, ки чӣ хелай. Якду сухан, ягон сухан дошта бошӣ, бугӯш. Ҳамин видеора мебина Ансор. Медонам, ки видеора тамошо дорӣ. Хай, ака Ансор бачаи ҷурабозай, камкам ҷурат дораво, не ки бо 24 соат бисёри вақт ки ман зангш мезанам, бечора ма корош ҳама ҷоша мепартоям, медава пеш ман мега. Ҳамин қарабудон, додар, ки ман ҳама вақт дар фикри ту будам. Любой на да ёдат бошад, тобистони дароз бегаё бекор мемондем, файрод мекардам, насиҳатш мекардам. Ту хиёл нак, ки кора бас кардем, тамом, ман тра мепартом, тай пас кор бород. Не, ин ая мошин тӯҳфа и просто саршавишай. Гапҳома гӯш ки, ба гапҳои ма бикӣ. Чизет ки гуфтагием, ҳамаша хеле от души гуфтагием. Додар, ман тра ҳеҷ вақт намепартом, дар сари раҳ намемонам, иншоалло, ба амри Худо. Ина хай, кору борам сар кардем. Ансор бачаи безанай, ягон духтарака нағз бинӣ, иншоалло, боз занат метем. Хулоса, дальше бо ман хатитам фуромӯш наки, ранги додарам дӯстат медорам. Дар ягон ҷо подводить наки, дар ягон ҷо айқафову пеш гапи гандаи, гапи хуби ҳеч нагӯ. Просто ҳамин қабдон, ки ҳамин ман акатам хитани медонӣ, очам тра дӯст медорам, апоам тра дӯст медорам, ранги додар, ранги бачаш. Очаи ман доим мега, ки Ансор мефорад, биё қатӣ мо зиндагӣ кун. Хулоса, ҳамин буд гапҳои ма. Ин видеоро уже ту тамошо дорӣ, кайф кардесай, медонам. Хулос, мошин дар даст шад. Мошин уже ту мошин дорӣ, мошин дар дастай. Дар дарборам бошӣ. Фаромӯш накун, ки мо якҷоя сар кардем, якҷоя тамом мекунем. Любой вақт ман бекорам бошам, қатъин бекор мегардӣ ту. Қатитам, додар, зинда бошӣ. Бародаро, салом алайкум ҳама каса як бор дига. Хайр, рӯз шидак мода, шумо да нея, шумо да ҳамун 2-3 минут гузаштаи нав. Бародаро, марҳамат, клиенти мо мошинхар, клиенти мошинхари мо Илҳом. Илҳоми 100%, корош 100% ай. Маълими забони англисӣ. Агар бифуратон, биё, англиситон ёд медиҳад. Сторисои мана мебинад. Бифуратон, биё, англисӣ бози. Хулоса, мо Ансора занг мезанем. Мо қатъи Илҳом маслиҳат кардем, ин харидорай, ира намешноса ба фикрам. Ма на всякий случай мегумш, ки яке бишносада. Мегӯмш, ки блогера ё Любому ма бози дар мошин мешинем, қатъи Ансор гап мезанам, худ ман ховолу мегирам, чтобы ма гӯё дар хонаи мо и харидорай, ҷову маконшон, стрелкашон ҳамаша мезанем. Меравад, ту мошина гӯё мехари, ё ҳамин ту бупурс, ҳамин кунҷковиш. Максимально дағамш метам баъд. Кунҷковӣ ки бугӯ, иҷаш хеле, иҷаш хеле. Задагӣ дора, надора, о. Хидда маъқул охирш дада ба мардак боре, ба ҷои ма бебуди, хидат мехари, ҳамин фаҳмидӣ? Просто моро бояд бикоем, ки мошин хидша маъқул. Болага ки ле вайрала мехарам. Хай, оз бо дамоша, бародаро, мебинед. Зинда бошед. Тамом ак. О, бе занг бизан, микрофон дамон. Боз якам асара занг мезанем. На, инҷа дур нақап. Не, ман хида мехапам, мирата гап зан. Овоза ғавсак хушрӯ бугӣ. Алло. Салому алайкум. Ва алайкум. Ака, сохтане? О, ака. О, ман ҳамин номеротон Алишер дод. Аҳа. О, барои мошин, ака. Ози, акаҷон, ҳам шахси акаҷон биён, ҳам мерам. Ман, акай, нами омадагӣ на пеши мусиқай, ҷа мактаби 42 меган одамо, пеш ҳам мактаби 42. Беста, акаҷон, омадастам. Ҳа, омадастен, хай, тамом. Чанд қа пас меён, акаҷон? Я 5 минут мерасам, ака. 5 минута, тамом, ака, ҳам ҷа интизор мешавам. Майли. Хуб, ака, ҳазор раҳмат, хуб. Майли. Айтада овозша ғавс. Алло. Хит кардӣ? Хево ҷак хево боз. Алло. Ози, короче, мия баланс якни. Оли мия ку, тра занг мезанам, бигам, мегам, ҳамин ҷаям, бугу, ина ози мерасам, бугу. Чтобы я айдарин ура мегирем, ку чи хеле мошина тоза ку сай хеле шулери ки. Салом алейкум, устози, саломатӣ хуб, яки ҷон. Боз як дақиқа сиё каким, салом кунед. Хулоса, Сиякни тозакни балон малон шамаша хай бо мегирем айдари мошин кучи. Барои мошини моро нашинохтан мо мошини кали бародара файрод ки ҳаси оҷа ба ҷош яге айдарани мошини ҳамун ҷел мегирем. Хай бо чӣ хеле соз айда. Зинда боше. Короче, ай саҳара Ансор я се бор шид занг зесай, фаҳмиди? Се чор бор шид занг зесай. На бардоштум, я бор телефонша, я бор бардоштум, гуфтум оли чия гуфтум. Баъд намози ҷумъа мия гуфтуму харидор чӣ ки зангум зесай, фаҳмиди? Ҳозир ман зангаш мезанам, гӯё ман ганда хобам. Ман хоболу мегирам, гуфт баланс якнак мошин тайёра, гуфт ака. Ҳозир ман як бор зангаш мезанам, хай бо мефаҳмем ку дар чӣ ҳолае чӣ кор кардистай. Худ ман як хоболу бигирам ку. Э, Ансорак, э, Ансорак, бечора. Даво дорам, чай зурай ба худо. Короче, гӯё ягон харидор. Алло. Ансор? Ола ба ака. Чӣ кардӣ? Чи ака ҷонам баланс як накардем, ака 35 сантиметр. Қати мачалка шада. Чанд сум? 35 ака. 35 сум дар гирифтиям баланс як накун мачалка. О, нагирифтам шака, наварашам худам гашт омадам ака. Аа, бля, ман ховолум дига надидам. Чӣ? Э, Ансор. Лаба ака. Оз мепартомуд хая чӣ ки баъд? Ана, оз бия дақиқа. Оз мепартомуд. Оз ю одам зангат мезанад, фаҳмидӣ? Аҳа. Миёя пешат, мердинам гуфтагӣ, мумкин биёя мехарам қатитон савдо даво. Короче, мумкин бишносиш, яке мара пирса, бугӯ телефонош киштагӣ ака, бугӯ оли ӯ соатҳои 3-4 ай хоб мехеза, бугӯ намедонам ака. Мумкин бишносиш, ҳам я блогера гив мекунанд, чӣ кор мекунанд, во. Короче, ҳам я илоҷ кунем, битенеш тоза хеш руак дар пешаш, бугӯ ҳама ҷош 100% ай мехаранд, меяхай. Бугӯ ҳама ҷош созай, о, ана ҳамура я илоҷ карда битенеш. Нашносиш, агар мара пирса, бугӯ ман намедонам ака, хоб телефонош киштагӣ, бугӯ. Агар напирса, ҳечи, барое ки ман Алишера гуфтум, номерои тура додагиаш, боз занг мезанам, меям пешат. Майли ака. Бирам оз яка шатсе. Оз баланс якнак бигиву, мачалка бигиву, бирава пеш мошина, бирава ва. Майли ака. Мошина ҳаму аймойка бигиву, наздикиҳои мактаб чилда гуфтум, адреса намедонам. Пешои мактаб биёр, пешои мусорка айку, рай кишоди хушрӯ айку, тоза айрӯж. Аҳа. Ана ҳамунҷа Майли ака. биёр, лави рад, ҳамун пеши ҳамун мусорка ягон ҷода монд, ҳамунҷа бестаг оз меяд. Майли, майли ака. Майли, давай хуб. Майли. Бе 35 сумаш фартоем аку. Ай ба номи худои рабида картам чанд сума. Нишон чӣ хел нишон кунад пеш. Чётко бақапаш. Нигоҳ чанд сума да картам ба номи худо. Тофтесай? 40 сум дорум ба худо. Ина 35 сум шабод ансор фартом 5 сум шабод. Баракати картам еста хайгани ҳами ҳамашон партофтум. Короче, Илҳом фуромад бачако, уже ҷои қизиқ ман чо-то ба худо интересно шуда ки чӣ гап мешава. Чо-то қизиқ шудеста имада, да? Адре мошин кадрш мегирем. Ина Илҳом ина. Ҷожда тура. Илҳом Камасхар. сарира ганда безеба. Ман ин камасхаро нест. Салом алейкум. Чӣ брат? Нас? Ман тра дида будум ба фикрам, мо да куҷо да будум та? Ҳа? Қатия а. И чандай солош? 98. Ман мешиносӣ хуй. Ман мегӯм як гиф кунам. Гиф кунам ягон Неки инҷа задагӣ ё? Ила баоша. Ба задагӣ. Гама ҷо 100% кария. Задагӣ надора? Не. Пробегаш чанда? Хела? Хеле задагӣ надора неки, а? Не? Сол чанда гуфтӣ? 98. 98. Чӣ хеле ба гуфта мегӣ да монумаш? Девона ака, маса ягон камбудӣ надора ака, документш мекунӣ тамом ака. Документ тамом? Ҳама ҷош дига 100% ака. Нарх чанда? Нагуфт ака дакам. Мара гуфтан 35 тай. Мақсад ту арзон хеле Хам, охи чо медонам ака. тура просто барои ҳамин нишон додам. Бура ба мура бар нишон дод. Ансор мошин хича таъриф дора. Хеле свеженький метова. Э пеш ин ин инҷа задагия ё ки чӣ хеле ё хӯрошидагия? Яка лакш ака пайдагия, маса пайровкаш мекунӣ мерава. Дета чанд қагар аз худ бояд кунӣ? Я документш мекунӣ тамом. Дигар хеле Шинохтагиаш мегӯ, не? ҳамаш созая? Илҳома. Илҳом медонӣ чӣ хешно? Ав кубиш. Ягимуш мега. Я я бишинам. Ин вообще туғри намегирад. Илҳом А, бер хеле мемонашан гӯё ҳай мекуна, бера хеле бараки мемонаш зур мешава. Барои чӣ мегӯм Алишерҷон? Мешава ки ягон ҳолато дар там хеле дагим дуруни мошина вай мекунанд, а? Охи, о. Реаксия ки зурай, учи тари. Бахдора, гаймуши хорош ке заво мега биё куя ҳайш кунам ку. Ҳай каду супра, ансор диҷа. Истодаги я? Ай дуруни мошин дига. Не, не, тонировка намегӯм. Мана занг десе. Реаксия ака Алиҷон мебинӣ? Ансор даида ҳаяҷон. Ана оз мошина меёрам, Умар диш меёрам. Бла ганда интересный шуда. Чӣ ба он субор бо фурӯшам? Созиш кардиса, ӯ аппликатсия дорад. И рулевош камтар систа, э сахта. Ёх, ака сош. Ура як масъала мекунӣ ба фикрам соз мешава. Кай Мирзо наомад? Фикрам хова ака. Хова? Хайрам хида чӣ хеле мошин? Ози ҳама мефромерам. Мо ҳама каса мефромерем, о, Алишер? Камера памера хати. Ба фикрам ака Алиҷон Чӣ мешуда бош? дар ягон чизи бозиву ягон чиз хахирсан набудем, ягон чиза хеле ҳаяҷон набудам. О, ака ман хеле лаҳзаҳо бисёр доштагиам. Просто хеле шид накардем хеле чиз. Барои ҳам кайф кесам. Масалан, уда фарқ сесайда, хеле мефурӯшаш, тубурия мега. На ту агар ҳамчу гуфти гапҳои на агар ай ту мешӣ. Бахдо ака ҳайш мекардам ман ҳамшам. Ами я ҳуҷҷатш мекунам, ака ҳайш мекунам. Ла соза кая. Ира мукям ка аз бибра просто ҳама нафаҳмда ба баъд потом мара ягон чӣ биган. Не, ака бахдо ягон чӣ наган 100% ака мошин. Чиз гуфтеса бошам ла. Зур пурсиса, Не, вроде бы соза, я. Нағз, нағз. Мада маъқулай? Мада маъқулай. Зур ака. Не светш девона неки, металлика. Коч Не, дискош бахдо ака 7-8 ҳазор ака. дискаш Ав, 7-8 ҳазор. О, ака, дискои BBC ака. Ам BMW акнун ака интерес ки. Кма худ Мерседес фақат ай кагим, як BMW ҳам меган, бо нозук ҳай меган ку. Не, ягон чӣ нест. Нозук чӣ места? Илҳом бла рол да зур буд. Кайф кардесам. Ам BMW ака мақсад нағз мебинам. Ансор асабош вайрон шудеса, маълум айдан афордеса чеки. Короче, хеле мардакӣ бигирем, мардакӣ агар бигирем. Хеле бе як мақсад мумкин ака али ки Мирзо трафтага ки мақсад бигзаронаш. Э, не, Не, бахдо агар ай худат мебуден хеле мефурӯхтиша. Ма ҳай ма Хеле совет метиёдам амира ҳай кунам, мардак бурем. Бахдо мошинои зуран ака ё. Девона. Бахдо ака. Масалан худам маъқулай. Агар ай конкурс мебуди ҳайш мекард ё мефурӯхтиш? Хеле ака ака. Як конкурси да мебуд агар. Як конкурсҳои Мирзо ё ки ягон. Ман ҳай мекунам ки мошинош ака. Не, агар ҳамира мебуриди ҳай мекардӣ? Ва ака чӣ мане ака? Масалан дастони ҳай карданда. Мошина чӣ кор карда ака? Агар не ҳамин мошина ай худа. Те натури. Ҳара даста. Не шӯхӣ намекунам. Не, серьёзно. Не, не, ай худа, ай худа. Не, ҷода акаи Алиҷон. Ҳозир я бо худ гапа. Э, бахдо ака. Оператор. Он в шоке. Мега бешухи ака. Микрофони маку. Мегумаш. Мегумаш, мегум худ ҳай мекард ягар мебурид ё мефурӯхтиш. Мега ҳайш мекардам. Ба худо дарум як тай. Дӯстш медорам. Муборак шавад. Эй, микрофон ку, микрофон ора. Тоза шутаеш ку. Чока, чӣ мегаи мошин хари эзма? Ку бинҷа. Чӣ гап ши? Мегу пробеги чанда? Эй, мега хела, мега гузашта. Мегу охир на ёк мегам ма ҳай кардани масал ҳай кини даст. Эй, мега хоб мега ма гарен BMW ра дӯст медорам. Охир нагуфтиш ки худат агар мегуфтиш? О, гуфтам агар агар амира худат мебурд ё худ мехаридӣ мегирифт ча? Ҳо мега, мегум якай мирза мошина гузарондани ай ма давай. Э, не мега. Дида гирифтам қатъ кардашам. Ба худо? А, не ки хит накардӣ, хит кардӣ ягон чи? Не, ҳеч хит накардӣ. Чӣ гуфт? Гуфт акай мирза наварда телефон. Э, гуфти наварда. Э, чӣ кард? Гуфт ки нестай худаш ма гуфтам хова гуфтам ака. Чӣ хела мо ҳамин план кажем ягон майда бовар доштӣ дар худат ё не? Мошини маъқул дастаям ё дар худат? Ака, девона. Аниқ? Ба худо ака. Чӣ шуд приём шида? Кайф кардӣ? Муборак шава хайр. Раҳмат ака. Короче, Ансор қатӣ як ҷураи дигаам хай тоҷи қатӣ, Меҳрдин қатӣ. Баъд ӯ рӯз Меҳрдин гуфтагда, ман вақтҳои бозида хай мошиноро ҳамин Ансор ҳамҳо ҳардуш бисёр мераванд, аку бо ӯ калон ки аз затори мисол сини солш калонай, ира роӣ мекунад, и мерава соз мекунад, меёра ис усу даводаша мекунад. Ё ки ягон ҳуҷҷатҳои гаида ё ягон любой проблемо шада. Ба ӯ рӯз Меҳрдин гуфт ки короче Ансор мегӯяд, ман вақтҳои мисол бозӣ қариб омад рӯзҳои финала мондам, дигар намемонам мошиноро ҳай кунанд. Ин ахчон биган, мегӯм ки мошиноро ҳай накунед, тоза бушвен монен, штоби бе ягон проблема, бе ягон ташвиш соҳиби мошин бия бигира бирава мошина. Ҳамура ба ҳоҷӣ гуфт ки гуфт Ансор мега бла ака бе мошини қақим буда. Гуфтиш ман ёра намемонам вақтҳои охир чиё вақтҳои қарибиҳои бозида ки финалода ки мошиноро дигар ҳай накунед, ягон як ҳафта 10 рӯз пешакишда ҳозир бемошинан. Ӯ BMW МК ча дади сиами ай гуфтаи синё ки бла бемошин ганда қина гуфтаи саҳар мехези завод мекунӣ гармак мешинӣ мера. Ина хай саҳаро дигар мешинӣ мехези гармак мехези мера. Вақти чи ашен мешид бемошин чи хеле буд чиёт? Хунакидам мерам. Мембри хунакидам пиёда хе кадам мерам ё. Хай ҳамура мо фикр карда бо как раз як мо пешаёи фикра доштем давно уже. Ва ҳам хеле хулоса омадам ки ҳамин мошин, ин мошина асосан бародаро барои бозӣ гирифта будем мо, барои бозии оянда гуфтем мегирем ки хай дар ними роҳ планмон дига шид. Ҳаме мегӯянд насиб тақдир, ай насиб тақдир гирехта намешавад, ҳами айдан дар насиби чизе боша ҳамура мебинӣ. Ҳамин насиби ҳамин додар будай. Муборак чавая бурган, насиб кунад хай. Рӯзои беҳтарин да аз души, ай дили соф ҳалолат буда ин мошин. Чӣ гуфт ягон гуфтанӣ надорӣ дига тамом? Раҳмат калон акаҷон. Мада интерес не чӣ корш мекард бошӣ? Я, ҳайш мекунам, кай легенда ай. Ҳайш мекунӣ? Маъқул даст худат мардак гори бе камера ба худо. Ба худо ака девона ай. Ба худо? Ягон проблема дига надорам, ягон проблема шид ҳалш кун. Худаш ҳастай курсаш ҳал кун. О, главный худшай. Бо ин хай ҳуҷҷатҳош ҳуҷҷатгузориш бо ёрдам мекунем, дастгирӣ мекунем. Ҳуҷҷатш агар маъқул бошанд, як фурӯхтаниш боши, ягон мошин дига гирифтанӣ боши, хай худат медонӣ. Хай биши куайш кун. Як бор дига дар пеш мухлисо. Ҳай ки бирам хе тамом дига кор тамом. Маркази мошин. Эй, оста айка, оста.